Салому алайкум, бародарони ҷони ширин. Манам бо шумо Ҷомиҷон ТВ 01. Дар навори имрӯза, насиб бошад, компот аз қоти сиёҳ, чёрный смородина. Чӣ тавре ки мебинед, мо инаира ҷӯшондем дар об ва полидем, полида гирифтем. Ин барои ҳамин ҳозир дар айни сармо, яъне антивирус ном дорад, барои грипп, иммунитета баланд кардан. Дар таркибаш витамини С дорад ва барои ононе, ки бемории қанд доранд, бемории фишорбаландӣ доранд, беҳтарин, беҳтарин нӯшоба мебошад. Аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам, ки навора то ахирша тамошо кунед ва ба рафиқони худтон поделиться кунед ва дар канали мо Ҷомиҷон ТВ обунашавиро фаромӯш намекунем. Боқӣ сарбаланд бошед, зафарёр бошед, худро эҳтиёт кунед ва канали маро ҳам дастгирӣ кунед. Лайка фаромӯш намекунед.